борида жола ба амал омадааст. ноҳияи Албаҳа бештар аз дигарон зарар дидааст. хабар медиҳад Казинформ бо истинод ба хабаргузории Евроньюз. бисёр роҳҳо баста шудаанд, мошинҳо дар барфдӯдаҳо дармондаанд. барои тоза кардани роҳҳо техникаи вазнини сохтмониро баровардан зарур омадааст. раёсати маорифи Албаҳа аз донишҷӯён даъват кардааст, ки чанд рӯз дар хона бимонанд ва ба таври фосилавӣ таҳсил кунанд, зеро расидани донишҷӯён ва муаллимон ба муассисаҳои таълимӣ душвор гардидааст. ёдовар мешавем, ки моҳи феврал дар Барселона ва ҷазираҳои Балеар барф боридааст, ки барои ин минтақа ҳодисаи нодир аст.